ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин дороҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. барномаи имрӯзаи мо як қарори нави раиси шаҳри Душанбе ба имзо расид. қарор барои қатъи як моҳаи ҳаракат дар бархе роҳҳои Душанбе. кадом кӯчаҳо, рӯзҳо ва соатҳоша айни ҳол мо ба шумо мегем, бо диққат гӯш мекунем. шахсиятҳое ки дар шаҳри Душанбе қарор доранд, фикр мекунам ахбороти бениҳоят муҳим аст. Рустами Эмомалӣ, шаҳрдори Душанбе, ба имзои як қарор дар пойтахт барои ҳаракати воситаи нақлиёт маҳдудиятҳо ҷорӣ намуд, ки қариб як моҳ давом хоҳад кард. ва далели асосии маҳдудсозии роҳҳо асосан омодагии сафороӣ ва гузашти ҳарбӣ ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. яъне ки ба ҳамин хотир роҳҳо як моҳ маҳкам мешаванд. бар асоси ин қарор аз соати 15:00 то 21:00 аз 10 то 26 август дар кӯчаи Ҳофизи Шерозӣ дар қитъаи аз буриши кӯчаи Карамов то буриши кӯчаи Саъди Шерозӣ ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёти автомобилӣ қатъ мегарданд. ва инчунин дар хиёбони Исмоили Сомонӣ маҳдудият аз 27 август то 7 сентябр давом мекунад. таи ин муддат аз соати 6:00 то 23:00 дар қитъаи буриши хиёбони Рӯдакӣ то буриши хиёбони Абуалӣ ибни Сино ҳаракати нақлиёт қатъ карда мешавад. яъне тамошобинони азиз, аз 10 август то 26 августа дар кӯчаи Ҳофизи Шерозӣ то Саъди Шерозӣ ҳамарӯза аз соати 15:00 то соати 21:00 ҳаракати воситаҳои нақлиёт қатъ карда мешавад. ва инчунин дар хиёбони Исмоили Сомонӣ боша аз 27 август шурӯъ мешавад то 7 сентябр аз соати 18:00 то 23:00 то хиёбони Абуалӣ ибни Сино ҳаракати воситаҳои нақлиётӣ қатъ карда мешаванд. ҳамин ҷоҳое ки мо номбар кардем ва рӯзҳошам гуфтем, соатҳошам гуфтем, ҳамун рӯзу соатҳо ҳаракати воситаҳои ҳама гуна нақлиётҳо қатъ карда мешаванд. тамошобинони азиз, ҳамин буд як ахбороти муҳиме ки мо хостем фавран ба ҳамаи шумо пешниҳод кунем ва барномаҳои нави моро интизор бошед. барномаи оянда саволое ки равон кардагем, ба ҳамаи саволотон кӯшиш мекунем ки ҷавоб гардонем. дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.